вохӯрии дастаҳои хуҷанд ва рафшани кулоб дар даври 25-уми чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд баргузор гардида бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи соҳибони майдон ба анҷом расид. Дар дақиқаи 30-юми вохӯрӣ бозингари рақами 18-и дастаи Хуҷанд Далер Ёдгоров ҳисобро кушод. дар дақиқаи 60-уми Дидор ва бозингари рақами 10-и дастаи Хуҷанд Дилшод Бозоров задани туби дуюм ба дарвозаи меҳмонон муяссар шуд. Парвиз Алиев бозингари рақами 15-и дастаи Хуҷанд дар дақиқаи 64-уми Дидор футболбози рақами 73 Алишер Баротовро иваз намуда баъди як дақиқаи ба майдон баромаданаш голи сеюми дастаашро ба номи худ сабт кард. 2 дақиқа пеш аз анҷоми вохӯрӣ бозингари рақами 9-и дастаи Равшан Аминҷон Алиаҳмадов голи нахустин ва охирини ҷавобии дастаашро вориди дарвозаи Хуҷанд кард ва вохӯрии ин дастаҳо бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид. ҳамчунин вохӯрии дастаҳои Эсхата ва Истаравшани вилояти Суғд дар ин давр дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд баргузор шуда бо пирӯзии футболбозони дастаи Истаравшан бо ҳисоби 1-2 ба анҷом расид. дар дақиқаи 36-уми вохӯрӣ бозингари рақами 10-и дастаи Истаравшан Илҳом Баротов ҳисобро кушод. соҳибони майдон дар дақиқаи 75-уми вохӯрӣ ҳисобро баробар карданд. туби ҷавобиро ба дарвозаи Истаравшан бозингари рақами 62-и дастаи Эсхата Ҷаҳонгир Эргашов зад. 2 дақиқа пеш аз анҷоми вақти асосии бозӣ ба бозингари рақами 10-и дастаи Истаравшан Илҳом Баротов задани як голи дигари ғалабаовар муяссар шуд ва вохӯрӣ бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид.